Салом дӯстон. О, нам кругое ки мебинем ку ранги летающая тарелка. Намо стадиони Зенит Арена. И стадион ҳамчун як анекдот шидагӣ буд да, барое ки дар сохтмони ҳамин стадион қариб ҳамон вақт $1.5 миллиард сарф кардагӣ буданд ки средниум дар тамоми дунё $200 миллион басанда буд барои сохтани ҳамин хел стадион. Ана ай берун хушрӯ метова, не ки вақте ки якум бозиша гузаронда буданд, стадион тайёр набуд. И стадион хеле кришаш маҳкам мешава ку люки болош маҳкам мешид, барф зайгӣ буд, об мечикид, яъне ки бояд намечикид. Ана имрӯз ин мошина мо барои шумо нишон метем. Ин мошинам ҳамчун ана айдурӣ биниш агар беҳад базеба, ине ки агар пеш биёй бисёр хатогиё дорад. Хатогиё ба ком маъно, яъне ки ин пири рӯзғордида. Ана пири рӯзғордида якчанд авариядан ба фикрам ғалтидагия. Вақте ки ман дар дарунаш шиштам, гуфтам ки нахо Мерседесам хеле шава. Хай майли. Дар тамоми дунё эталон гуфтани гап вуҷуд дорад. Эталон яъне ки 1 килограмм ба худаш эталон дорад ва мегӯянд ки эталони 1 кило, ина мақсад дар фалон шаҳри Цюрихи, Швейтсария мегӯянд ку мақсад ҳамин эталони 1 килоа. ҳамин эталони класси мошинон дар симои ҳамин Мерседес хушрӯ дида мешавад. Яъне ки Мерседеси C класс мегӯянд ку анами Мерседеси C класса ва класси мошино айрӯи ҳамин машинои Мерседес ҳам хел сохта мешаванд. Ин мошин солаш 2011, коробкаш автомат 1.8 184 лошадинаи сила дорад. Ана турбина дорад, аз ҳамин сабаб бисёр резвия. Ана айдурӣ мебиниш, хушрӯ хай капочавӣ мекунем, ба мебинем. Ин мошин аз соли 2007 бироварданаш сар кардан то соли 2013 агар хато накунам. Ҳамин ман гуфтам ку ҳар жизненни цикли ҳамин мошин 6 сол, баъди 6 сол ягон мошини нав мебурояд, нав ё обновиш мекунанд. Аз соли 2000 модели навша бировардаги буданд то соли 2006. Анаи аз соли 2007 рафтагия то соли 2013, аз соли 2013 модели навш биромад. Яъне соли 2014. Ана ин мошина бигем мози агар ана кузови тешкаи кӯҳнаиш аст то соли 2099 дар Тоҷикистон беҳад зур истифодаш мебаранд, барое ки мошини бақуввата, подвескаш бигем элементои подвескаш бақуввата бисёр мекашад дар раҳои Тоҷикистони худмон. Ина тешкае ки бигем аз соли 2000 то соли 2006 биромадагия, ӯ тешка боша аз сабаби подвескаи пешаш чӣ буданд, сус буданд, ӯ қадар қимат нест. Яъне ки ман ҳамин тобистони дида будам, соли 2002 рафиқи ман 28 000 сомон нагуфт гирифтагием ки ҳолон ки соли 99 тешкаи кузови кӯҳна 65 000 мефурӯхтанаш дар Тоҷикистон. Яъне ки ҳисобш кунӣ агар где-то $6,500 мешавад. Ду баробар нарх дар замин буд. Ана ин тешка ҳам боша, яке аз тешкаҳое ҳастае ки нархаш соза, ранги тешкаи кӯҳна, яъне ки бақувватарака. Ана умуман бигем подвеска ҳамин мошино бақуввата, не ки аз сабаби раҳои худмон безе буданд, ана тез аз кор мебиромаданд, ба запчаст камака қиматтарака барои мошинои немусӣ. Барои соли 2011 агар симои ҳамин мошина нигоҳ кунем, дар соли 2011 компанияи Мерседес аллакай бигем ана пеши мошинашона нишон додану обнович кардан. Пеши мошин бигем то ҳозира рафта истода, фақат обнович дистай. Уже як чихел бигем мода нишон додан ки дар оянда кузови мошини мо примерно намқа плюс минус сар мешава, баъдам хеле гирифтанаша даши сохтанаш гирифтан. Так, чихеле гуфтем мошин объёмаш двигателиш 1.8 184 лошадинаи сила дорад. Ҳозир як мотораша нишон метем. Оп. Ки деталама ки мегум ку ай берун хушрӯ метофта. Ана ки ай дурун ҳозир мебинем. Оп. Капоташ бақуввата, болои ҳамаи дитай дига на хеле амортизатордар дорад. Мебардораш, меқапаш хушрӯ. Ин мошин удар хӯрдагия ай пеш удар хӯрдагия ай ҳамада беҳтарин нишон медодагиш. Ина фарша нигоҳ кунед. Фарш инам хеле шидагия, яъне ки фарша ремонт кардагиам. Болои ҳамаи ина ё ҳамаш болтош ду-се бори ҳуй кардагиан, хайво богиза краскаш кардагия, чӣ кардагианаш маҳкам кардагиан. Болои ҳамаи инаира дидем? Дӯстам айҷа мегзара ку? Айҷа будодаш агар айҷа мебурояд. Бояд хеле набошад. Яъне ки ҳамаш мега ки ин мошин чӣ удари базеб хӯрдагия. Болои ҳамаи салонашда мешинем, бо мегум. Мотораш гуфтем турбина дора, ина турбинаш дар ин ҳамҷа воздуха
мекунад, качат мекунад, мошин мепарад. Ана дига чӣ бугум? Дига ҳамаш оддия. Немусо ина пеша дига мошинаро нишон додим. Нигоҳ кунеда чӣ хел аккуратна, ҳамаш припайка, ҳамаш хамутта қапидондагӣ. Аккуратна, ягон хел чӣ надорад да. Қоидави чӣ кардагиаш? Мотори бахлатай. Ана умуман Мерседес мотори бахлат мекунад. Ягон проблема, ягон чӣ надорад. Аҷоибай. Так, бисёри бад мотораш нақл накунем ки ягон хато мекунем, ба меган ки мотораш ахшуру намедонистай. Маҳкам шид. Стойка закрывается. Я бор дига. Дубл 2. Оп, пуш мекунем. Ай, пушка. Ҷошид. Ана ки маҳкам шид. Ана ин айҷаша датая дарахт мондаиш, ай боло омада чизи задаиш, футая ки ака датая дарахт намон. Ман назардан мебинам. Короче, ӯ ҳафтаи гузашта ҳафта мегиремаш ки ай ӯ ҳафта ба ай ҳафта лабавои шайхелӣ кардам. Футем хай тезтар бигиремаш бо агар я ҳафтаи дига вайш куним ягон ҷои дигаш назанам. Агар ай дуртар агар хеле бигиремаш баъзе байда умуман Мерседес метона ки чӣ кунада формаи хушрӯ мошин дабта метона. Ана дизайнерои ҳамин мошин немусо пеш Питер Шрайерш мегуфтанд. Ин ба фикрам Питер Шрайер кашидагӣ неста. Питер Шрайер дар компанияи вай кор мекард. Барои разработкаи ҳамин мошини S-класса, C-класса на Мерседесо бениҳоят пули калон сарф мекунад. Ман дар як ҷо хонда будам, барои ҳар як модели нав апнавид кардан зиёда ай 200 миллион сарф мекунанд ки то конвейера бираса, баъд дар конвейера запустат кунанд. Ақибаш агар нигоҳ кунем, наҷашда шилдик дора. Шилдик. C200 нависондагия, не ки C200 неста. И C180. Ира короче хучон клей кардагиан. Ҳозир багажникша нишон метем. Багажникаш ай салонам мекана мешава, ай наҷам ҳуй мешава. Оп, марҳамат, кушода шавед. Багажникаш калонакай. Коронавирус, худо накай коронавирус нигаҳ бидора. Багажникаш не ки агар ҳамин зур бизани, агар 3 қопча максимум медроя. 3 та зиёд намедроя. Так, базеб. Ман ҳамин немусода дар ин масъалаи вайш гап надорам. Қафош парктроник дора. Ҳозир агар яна ман қафои худам намешинам. Ина дверной проёмша нигоҳ кунед, шиштанам удобна. Ё бисмиллоҳ. Хоп, ман қафои худам даштагиам. Пеша и мошинои Б-класс да Kia Rio даштаги будем ку кам баҷо. Ина 1 миш, 2 миш, 3 миш қариб мерава. Вой хеле формаш хушрӯ аҷоиб кардагия. Болои сардам ҷо зиёдай. Мақсад тонистанд да мошини C-класса ҳамин қадар калони хушрӯ кунанд. Хай барои одамое ки қаддаш 2 метрай. Ин мошин ӯ қадар ёрдам намекунад. Буромаданашам агар нигоҳ кунем нақамида но ҳечи мемониву зур мезанӣ. Бо бобоя даиша насунонем. Барои бобои оп ряди пеша. И ақибда хай янга мешинем ки кӯдакон мешинам. Ҳеста ки натонид бобои ба чикор мекунӣ, ёрдамаш мекунӣ. Хай ё бисмиллоҳ. Айна хеле шторка дора, бо ина нигоҳ кунем. Фирмени шторка дора. Ё бисмиллоҳ. Ина шторка хай бу тонировкаш кардагия мардак. Тонировкаш кардагия. Ана даруни мошинда ҳозир мешинем. Мебинем ку дар дарун чӣ хелай. Ина инҷа да як хеле фейкови вай дора ку. Умуман мегем ҳамин чиз и барои хушрӯгӣ неста. Ранги наи пати акулае ку дар борош бозӣ мекунем, барои хушрӯгӣ нест. Мошиное ки болимени хеле қиматтаракан, ана ҳамҷашонда хеле намуди датчик доранд ки вақти борон мезанад ку ай ҳамҷа уже ягон сигнал метаҳанд. Да ёки бодо ҳаво температура ҷамъ мекунад. Мақсад ягон функсияро иҷро мекунад мошинои чида. Иҷадам ногуфта намонад, датчики дажҷия дора. Агар ки ов зад автоматически наи чиёш кор метавонад. О ина иҷадам. Датчик дажҷияш. Комплектацияша дена блу
Energy ма хондумаш я efficiency буде. Короче, вақте ки ҳам булу нависондагӣ боша, бифаҳмем ки экологически класси ҳамин мошин баланд аст. Ана ҳозир хай салонда мешинем, мебинем ки салонаш чӣ хел аст. Рафтем. Йо, бисмиллаҳ. Мама. Иҷаша бибирем. Ина мошина нигоҳ кунед. Намедонам оз пробеги шам буд. Пробеги шам аёдам биромада бибинам. Бахшиш. Инҷаша бахшиш хай мебинем. Масалан сидениш мебинем хир рафтаги. Ҳозир агар не акам не иҷа нишонта ҷа чӯштагиам. Моҳигироштагиам. Ман ин қадар ҷа варҷах кардам. Бахудо пирсабранда ягон гап нафтан. Ягон тоҷик мебинем барвақт хои сирм карда буда иҷа. Хулас, дарони мошин. Ман гуфтам ку берунаш айдур шурӯъ метавонад ки дарунаш авария дағалтаги. Авария дағалтаги ин мошина падушкош кор кардагиам. Я нигоҳ кунем. Шрам дораш. Духтагиаши. Ана пеша торпеда нигоҳ кунем. Airbag, подушка безопасности. Airbagош, подушка безопасностиш кор кардагиам. Диташ. По крайней мере дита. Ина иҷадам airbag бояд дошта боша. Иам ба фикрам кор кардагиам, иам алиш кардагиам. Баковош кор кардаги неста. Фақат айпеш удар шудагиам. Дар масъалаи мошинсозкунӣ як гап аста, антропометрические данные мегӯянд. Яъне ки средний статистический одамро мегиранд 1,80, 1,85, қадди қоматаш ҳамаша чен мекунанд ва мошина барои средний статистический одам мекунанд. Ки ҳамина мақсад ягон одам миёна бишина ча удобни ҳис кунад. Ана баъд одами номиёна ранги маори, ина масалан ман 1,70 ки ҳастам, мешинам баъд сидениша туғрӣ мекунам, барои худам ҳамаша мекунам. Дар масъалаи ҳами эргономика мегӯянд, эргономика немнусо дар ҳами пеш впереди планети мегӯянд ку урсо ам хелиан 5-6 сар гардан ай дига чиё пеш гузаштагианд. Умуман немусо бигем немусо пеш дан, баъд ай немусо мақсад дигар европеецо мераванд, баъд азият, японцо, дигар охирон баъд ягон кас дига меравад, ба мисли Индия. Мақсад вақте ки мешини ҳис мекунӣ ки ҳамаш барои ту кардагиа. Не подлокотникаш мақсад нигоҳ кунем да, иҷаш майда, иҷаш калона. Даста мемонӣ то охира меояд да. Баъд мегӯӣ чӣ хел ҳамин мошин барои ман кардаги неста. Ира точно барои ман кардагиан. Бояд бигирам мегӯӣ да. И дистаи синда мемониш, ман 1,70-ам. Хушрӯ дар болои чиш меояд да. Мақсад ҳамаша любой нами диста куҷое мебаре ку ранг мегӯӣ ки кнопкош ҳамаш ҷо ба ҷои истодагиа да. Ҳамин масъала да немусо тонистанд ҳамин мошина ҳамин хеле кунанд ки тамоми чизе ки меқапӣ ҳамаш удобни бошад. Коробкаш автомат 4 режим доштаем. На мақсад парктроник, на қафо, нейтралка, ана драйв бо полуавтомат доштаем. Вақте ки ана овардемаш драйв, инаҷара яка нишонта дар табло нависондаги ҳарфи д. Аки нигоҳ кунед. Вақте ҳай карданда пайдо мешуда, хеле бо нишон метем. Максимални ҳамин класси худаш да ҳамин мошин максимални комплектация буд дар вақтшо. Хеле мегӯянд ку тоҷико полни фулай. Ҳамин мошин полни фулай. Ана барои чӣ ҳозир мо оз камакак дурумтар омада натонистем? Сабаб барое ки вақте ки ин мошин инаҷара агар оз нишон метаем шебени рехтагие ку сангпура. ҳамин мошина вақте ки ақиб додем, ин мошин задни привод аст. Задни привод ки ҳаста, ин мошин дар онҷа маҳкам шид. Агар як бори дига бусават мекардем, ҳамҷа мемондем. Барои болои араф да истинҷа гирифтем ки проблема нашавад. Полни привод аст, 184 лошадини сила дорад. Ана агар ғайри и кстати инаҷада ES мегӯянд ку ин кнопкаи чиша антипробуксовочная система мегӯянд. Мақсад ира вақте ки наи чия ку борон морон мезана, айҷод вақте ки мегӯи старт кунам, и ёрдам мекуна ки калисоди хеле тол мехӯрад ку як бора усуна партояд, исуна партояд гуфта, ин мошин и ҳамин кнопка ҳамаи система ёрдам мекуна ки айҷод плавна тол бихӯри бирад. Дальше чӣ кнопкае ки анҷа ҳастай ку панел приборкаш да ҳамаш дар гирифтагия. Ина агар нишон бита нигоҳ кунед. Иҷада ичиқат нишон бахшиш. Иҷада ина як двигателиш дар гирифтагия, ина airbag дар гирифтагия, ABS-иш дар гирифтагия. Исмша агар нишон бита временно нет доступ посмотри руководство мега. ABS надорад.
Короче, чи лампочка сухтагия, оз бояк тядгаво нишон метад. Неисправность системы удержания, пас обратиться в пункт О. Дальше мерим. О инай тараф штад. Бода кнопкаи дига дар гирифтагия. Мақсад проблемаи мошин бисёр да, ира агар барои як чӣ кардан харабуло бурдан дар коки сатфоизаш кунанд. Ана дакон масалан. Ана мақсад рафтеста хел нигоҳ кунед да. Вақте ки рафтеста мефорад ки мақсад мусиқиро ягон чиша паст кунӣ, баланд кунӣ. Ина хел намекунӣ дустава. Ё ки дустат дар ҷая, уже дар ҳама ҷа придумад чӣ кардан да. Кнопкаш дар ҳам ҷаи шайбача қати ҳамаша туғрӣ мекунӣ. Ягон проблема нест. Баландш мекунӣ, пастш мекунӣ. Ин хе актуальный перечин. Папка ина ин шайба бо хеле бозӣ мекардай. Ана ка ай ҷай барои биромадан ҷада кнопкаи хеле дорам, меҷиқиш мебурад. Тамом. Барои навигатсияда гузаштан чӣ хел мегузашта бошем, қадар мегӯ навигатсияшда бигзарам натонистимаш. Папка списки воспроизведения, исполнители албома, название, музыкальные жанры, год, авторы музыки. Кондиционер дора, двухзонный климат контроль дора. И барои водителя, и барои не акай. Ки акаам худшта чӣ монад. Ай тараф хай стеклоподъёмник дигаи асри гузашта ира нагима мешавад. Стеклоподъёмник дора, автоматическое складывание зеркал дора, наи авторегулировка зеркал дора. Бо чӣ дора? Ручник надора, хайра ҳама медонад. Нажешникай чеам хеле дора. Вақте ки меҷиқиш паркингда меғалта. Барои обратно чӣ карданаш, баъзе мошинора бо як бор меҷиқӣ ку мебурад. И боша наирам хел меҷиқӣ обратно мехӯяд. Хай гапа бисёр кардем, лирика реакция мемонем. Мошина ҳай мекунем ӯзбеки ака. Ремень чӣ куҷода бошад? Сатҳашам. Он что, не пристёгивается, что ли? А, да, даҳани бобод нос. Ман мегӯм чӣ мо ин қадар мошина ҳай кардем динг-динг накард. Ира нигоҳ кун хи. 20 рубл дай хели хайдар, ремень ақиб да парафтаги хай тонировка дора. Всё равно подушка безопасности кор намекунад ку, а? Ё бисмилла. Ос так трогаться мекунем ака айҷумо. Мягкий, нек подвескош, агар хато накунам соф кардагия. Подвескош соф кардагия. Рафтани мошин зура. Рафтани мошин бисёр хуба. Карантин ягон кардагия. Яни караблча чанд қадар шидан ҷа истодагия. Агар не бояди бубурӯи айҷа. ҳаққи ҳуқуқи маънавӣ надора айҷа бисёр истоданда. Я нигоҳ кунем, рафтестем. Худаш переключатка дози, а? Диюм да. Нам же сюда, да? Или сюда? Сюда? Худаш автоматически переключатка. Неки вақте ки инаи плюс и минус гуфтум ко, ёшда боша агар худа чӣ мекунӣ? Ина ози диюм да фромат. На сеим переключачи. Сеим переключачи, сеим қатиёзи мерим. Тормозошам неки камака пур намекунад, чӣ хеле ҳастай да. Мақсад мада он қадар маҳтум нашид. Ина ягон выпуски налтарша гирифтан дар кор барои тест. Ки муқоиса кунем. Кашишиш зуд мошина. Мепара, уже 60-80. Дар ин мошин вақте ки мешинӣ, аки нигоҳ кунед, ин фақат цешкаша, ешкаша, С-класс чӣ хелае. Меҷиқи скорости ки мақсад ҳастай ку, қадар чувствиш намекунӣ да. Ки минусош хаями турбина. Любой мошине ки турбина дора, ами максимум 150,000 мегарданд, баъд 150,000 бояд турбинаша алиш кунӣ. Вақти турбинаро алиш кардан, мана минимум $1,000 мерава ай турбина то ба устора. И мошини немисия шояд бо зиёдтар рава. Двигателеш цепай мақсад қадар проблема надора.
clearance яъне ки дорожный просвет мешавад ба урусӣ ай ҳама точкаи пасттарини ҳамин мошин бисёри мошинон ҳамин бамперайку фартуки тажда хеле як чӣ дорад як хеле полоса дорад ҷои пасттарини мошин амоа бисёри ва ана ҳамин клиренси ҳамин мошин пасти бада иам як минуси ҳамин мошинае ки клиренсиш паста расходаш не ки соза где-то 6 литр буд бо тем более автомата 6 литр не ки ин мошин расходаш 10 литра 10 литра расходаш ана ай минусош бо чи ҳамин запчастош камака қиматтаракан барои ман форумда хондам баъзеош нависондагия бисёр таърифш кардагия баъзеҳо мегӯянд ки ҳамин системни поломкаш бисёри бад буд яъне ки як ҷош вайрон мешавад мекунӣ баъд аю ҷаш мақсад вайрон мешавад ман фикр мекунам ки системни поломка любой мошин дорад любой мошин ҳам қадаре ки дар вақташ накардем мисол бо як мисоли оддӣ меёрам ина мақсад дар подвескаш ягонаш вайрон мешавад як рулевой наканечкаш вайрон мешавад ҳамра намекунӣ вайрон шудагия ура вақте накардӣ угли ҳами худразвали ҳам мошинае ку вайрон мешавад углаш ки вайрон шуд оста оста резинта мехӯрад инам хеле ятиш агар накардӣ оста оста зарарша расондан мегирад барои ҳамин ба фикри ман минусош ҳамие ки запчастош қимата аввалаш димаш ки хай ҳамин маркае ҳозир будагӣ турбина дора сеюмаш ки клиренс дорожный просветаш пасти бадай барои раҳои россияра хай боли мемае не ки барои тоҷикистона пасти бадай кашишиш всё сад наҷиқидаиш уже мехеза 80 он камера боша уже радар падар дарада мошини удав гуфтаги он Volkswagen Polo соҳибаш гуфтагӣ буд ки чӣ штрафи омаги оля дидан наку 170 या 180 аиш карда буд так то мехӯрем ҷада упс на нигоҳ кунем да неҷиқиш А так, в целом, агар маъқул шуда боша хай дастгирӣ кунед, худо нигаҳбон то оянда дар амони худо.